Мурод ай ки ин дунё ба ҳазрати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам нагуфту нашид, барои мову шумо ҳам намешавад. Эй мардум, ҳар як қадами мову шумо дар ин дунё ба манзалаи меҳмонем, ки Мавлавӣ мега: «Пайки аҷал якояк зи ин галла мебарад, ин галларо бибин, чӣ осуда мечарад». Мову шуморо ба сурати галла гирифтааст. Имрӯз ай байни галла пайки аҷал акай Нурдинҷона ай қайди ҳаёт бурд. Мову шумо ҳоли дар фикри севегаҳаву пайшанбегиву ҷумъагиву соли ин мардакем. Ай мурдани худ муфаромӯш инҷа иро овардем, дар хокдон меспорему, дар наворҳо мегирем, мебарем, нишон метиҳему, гӯё худму намемирда бошем. Не, ҳамун пайки аҷал рӯзе ё соате ё баъд ай соате ба сироғи мову шумо ҳам меояд, мову шуморо ҳам аз байни ин гала мебарад. Ба ин хотир Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам мега, ки вақте ки як ҷанозаро дар пеши рӯи шумо ки мемонанд, дар он ҷаноза тафаккур кунед, ки ҳамин ҳам дунёро дӯст медошт, бача дошт, мол дошт, хона дошт, давлат дошт, сарват дошт. Инҳо ба дардаш нахӯрданд. Ҳазрати Изроил як махлуқе аст, ки вақте ки дар кадом хонае ворид мешавад, мега: «Ягон қудрати нерӯе нест, ки ҷилави мана бигира, сари роҳи мана бигира». Ҳеҷ кас сари роҳи ӯра гирифта наметунад. Аҷал парвои пайғамбар надорад, аҷал парвои симу зар надорад. Аҷаб расмест расми одамизод, ки ҷонаш меравад, бовар надорад. Касалай нолуш дора, капл накашидайса аст, ҳоли умеди хестан дора, бо мирданӣ нест. Мега: «Ман намембирам». Ҳоли ҷун бирмадайса асту ӯ ҳоли бо умеди аз дунё дора. Леки аҷал мега, ки ман на парвои пайғамбар дорам, на парвои подишоҳ дорам, на парвои сарватманду вазифадору мансабдору насабдор дорам. Вақте ки фармон аз ҷониби Аллоҳ шид, ҷилави мана ҳеҷ кас гирифта наметавонад. Шахсе буд, мега, бисёр сарватманд, як кохи баланди дуошёна бино карда буду, шабу рӯз дар хонаи ӯ рақсу суруд буд. Ғуломзанакҳо дар унҷа рақсу бозӣ мекарданд. Ин дар болои кирсӣ шиштагӣ ва рафиқош дар ӯ фара шиштагӣ машғули сарфи ғизо буданд. Яъне ки шабу рӯза ба истироҳат, ба музика, ба айши ишрат мегузаронд. Ва дар дарвоза як ғулом насб кардагӣ буд, ки беиҷозати мин яган кас дохили хона нашавад. Буд, ки дар дарвоза тақ-тақ шид. Ғулом бисёр тез давид, рафт ба дари дарвозара, дид, ки як инсоне ба либосҳои оддӣ истодагие. Гуфт, ки соҳиби ҳамин коха бигӯ пеши мин биёяд. Баъд давида карда ба пеши мавлоша омад. Гӯ: «Ай мавлои мин, як инсони гадо омадааст, шуморо ба дари дарвозара файрод дорад». Гуфт: «Тура ай дари хона нарондиш, кияю, ки мехезем, пеши ӯ гадо мерам?» Дар ҳамин моҷаро буданд, ки дарвозара заду дохил шид. Мега, ҳазрат дохил шид, ба қарибиша омад, ки ай қаҳра ай кирсӣ хест. Пеш ай ине ки ҳазрати Азроил биёя, гашт, ба тарафи дӯстош назорат карду, баъд гашт, сефои пулиш нигаҳ карду, гӯ: «Агар ҳамин ёру дӯстои мо то мурдан ма бихӯранд, як сандуқ пулимна тиёр карда наметунанд». Дар ҳамин тафаккур буд, ки ҳазрати Азроил дар зад, дирмад, ки айҷош ба қаҳру ғазаб хез. Гуфт: «Ту кӣ, ки дар хонаи ман беиҷозат медироӣ?» Гуфт: «Ман ҳамита махлуқе ҳастам, ки дар хонаи пайғамбарову подишоҳову золимҳову фақирҳову ҳама беиҷозат медиром. Ягон қудрату нерӯе нест, ки дами роҳи мана бигирад». Вақте ки ин сухана гуфт, ин аллакай пай бурд, ки малакулмавтай. Гуфт: «Оё ту фариштаи маргӣ?» Гуфт: «Оре, барои қабзи рӯҳи ту омадам». Баъд бар як лаҳни оҷизона, тарсидаву ларзида, баъд гашт ба гардани каҷ, гӯ: «Айни ғуломо, айни рафиқо, айни канизако ягонча қабзи рӯҳ кӯ». Гӯ, ки не, ман хос барои қабзи рӯҳи ту омадам. Ҳарчанд ки зораву нола кард, нашид. Баъд гуфт: «Мана фурсатам бидида, ман пеши Парвардигорам тавба кунам, тазарруъ кунам, намоз бихонам, илтимосу илтиҷо бикунам». Гуфт: «Худованд тура 80 сол ҳаёт дод, дар 80 сол ҳаёт ҳушт ба сар назад». Ҳарчанд ки дигар далил овар, фоидаш накард. Баъд гашт ба сӯи ҳамун пилову гуфт: «Бар падари шумо наълат, ки ман фирефтаи шумо шидам, вақте наёфтам, ки Холиқ ма ибодат кунам». Аллоҳи бузург қудрати гӯёӣ дод пилҳора, ки пилҳо гап бизананд. Гаштан гуфтан: «Бар падари ту наълат, мо дар ихтиёри ту будем, ту мехостӣ, ба қувваи мо ҳаҷ мекардӣ, ту мехостӣ, ба қувваи мо як ятиму беваву бечораро шикамша сер мекардӣ, ту мехостӣ, дар роҳҳои Худо моро хайр мекардӣ, лекин фақат аз пушти мо ту аз баданҳои занҳои нозикандом лаззат бардоштӣ, шабрӯз зино кардӣ, рақсу музикаву суруд тамошо кардӣ. Вақте ки ту дар дарбори подшоҳҳо дохил мешидӣ, ба хотири мо буд, ки бойбово омад гуфта, дар бари боло эҳтиром мекарданд, мегузаронданд. Имрӯз бар падари мо наълат не, бар падари ту наълат». Ҳоли имрӯз баъзе инсонҳо шояд бошанд, ки мегӯянд, ки ин муллоҳо фанатиканд, пул чӣ хел гап мезана, ки мега пуло гап задан. Аллоҳи бузург дар Қуръон хабарша додааст: «Алявма нахтиму ала афвоҳиҳим ва тукаллимуна айдиҳим ва ташҳаду арҷулуҳум бима кану яксибун». Кира дар дунё диде, ки дасташ гап зана? Кира дар дунё диде, по шаҳодат бития? Ягон каса надиде. Не ки Аллоҳи бузург хабар додаистааст, ки рӯзи қиёмат анами дастакҳои хуту поҳакҳои хуту алайҳи хуту шаҳодат метиҳанд. Ана ҳамун пулҳоро Худованд ҳамута қудрати гӯёӣ дод, ки гаштанд, ӯра лаънатш карданд, нафратш карданд. Барои чӣ? Барои бифаҳма ҳаёта, ки ин моли дунё, сарвати дунё, фарзанди дунё як зебу зинатам барои шумо. Инҳо айдасу ҳичи намеояд. Акай Нуриддин ҳафт бача дошт, кадомаш тунист марга харид? Ягонташ натунист. Ҳамин қайд доруву даво овардан, духтуру муло овардан, ҳамин қайд даводав кардан, ҷилави марга гирифта натунистанд. Мурод ае ки, э мардум, вақте ки мо аз дарвозаи қабристон ворид мешем, ин хокакҳои тупа ки мебинем, бояд аз инҳо ибрат бигирем, ки инҳо бародарои мо буданд дар дунё, инҳо хунаву дару зану фарзанд доштанд, ҳамаи онҳоро гузоштанд побарҷову дасти холӣ ба инҷа омаданд. Ки ҳазрати Шайх Саъдӣ мега: «Чаро ғам мехӯрӣ аз баҳри мурдан? Магар онон ки ғам хӯрдан намурданд? Бирав, бар кунҷи қабристон назар кун, бубин, ки мурдагон бо худ чӣ бурданд». Акай Нуриддин мошини пеши района дошт, кой мошинаш қатиш наовардаш, ягон либос, ягон мол қатиш намондан дар дуни қабр. Фақат амал меёрӣ, амал шаб хестаю тоату ибодату бандагӣ кардай, ана ҳамун дар қабри ту имрӯз муниси ту мешавад. Ба дасти худ хайру сақоват кардай, он дасти тура мегирад. Ин молу зану фарзанду инҳо дар ту амонатан. Қасам ба Худо, агар онҳоро хуб туниста бошӣ, тарбия карда бошӣ, молеро Худо додастат, дар ҷош масраф карда бошӣ, хушо ба ҳолат. Лекин агар ҳамун молам ноҷо масраф карда бошӣ, дар пешгоҳи Аллоҳ ҷавоб метиҳӣ. Ҳазрати Мавлавӣ мега: «Шаб хез, ки ошиқон ба шаб роз кунанд, гирди дару боми дӯст парвоз кунанд. Ҳар ҷо ки даре бувад, ба шаб дар банданд, илло дари дӯстро, ки шаб боз кунанд». Ин шабҳои дароза Худованд дар ихтиёри мову шумо додааст. Ин шабҳоро ба қартабозӣ рӯз кардаистем, ба телевизор тамошо рӯз кардаистем, ба суханҳои лаҳву лаъабу беҳуда рӯз кардаистем, Худоро ду ракаат намоз нахондаистем. Касе ки мега, шав бистари нарма ва бари хонумша тарк мекуна, ба хотири Аллоҳи бузург таҳорат мегираву ду ракаат намоз мехуна, пеши Аллоҳи бузург чӣ ҳоҷате бихоҳа, Аллоҳи бузург чикориш мекуна? Ҳоҷати ӯра раво мекунад. Ана ӯ намози шаб ан инҷа дар кор мешавад. Қиссара дароз накунем. Гармай алоне ки акай Нуриддинҷона дар инҷа гузоштем мо, баъд аз рафтани мо ду малоикае ҳаст, ки барои пурсидани илм меоянд, мепурсанд ира: 70-80 сол ҳаёта дар дунё сипарӣ кардӣ, намоз мехондӣ, намехондӣ? Хушо ба ҳоли касе, ки умрша ба тоату ибодат халос карда боша, инҷа иншаалло растагор мешавад. Агар тоату ибодат накарда бошӣ, вой бар ҳолат, ки ана ҳаминҷа сахтиҳои қиёмат сар мешаванд. Аввалин имтиҳон ана ҳаминҷа ҳай. Ҳаминҷа агар имтиҳона супоридӣ, ахират сафедай, натунистӣ супорида, ахират сиёҳай, войай ахират. Ба ҳамин хотир дуо мекунем: Парвардигор мушкилоти акай Нуриддинҷона осон бигардонад, ин фарзандову бастагонша сабри ҷамил битиҳад. Акай Нуриддин дар қайди ҳаёт буд, ба дасти худаш хайру садақаи зиёд кардагиай. Дар масҷиди мо алоне ки намоз хунда, як гилеми яхаде партофтагӣ ай дасти бачаҳои ҳамиай. Дар масҷид чандин бор хайри садақа паноҳӣ ай бачаҳош бурдааст, дар дасти ман додааст. Ай бачаҳош пинҳонӣ, ки ай ман ҳамин қа мерасад домло. Баъд ай мирдани ман менан, наменан, ман кор надорам. Дар ҳамин ҳоли ҳаёташ дастархона ороста мекард, ҳамаи қори бачаҳакоро файрод мекард, мехӯрдану худаш тамошо мекард. Ана ҳамиҳо фазилатҳои хуби акай Нуриддинанд. Иншоалло, ки умеда ки инҳо дастгири охиратш мешаванд. Бозам дуо мекунем, Парвардигор пешгоҳша равшан кунаву ин бастагонша сабри ҷамил битиҳад. Ин шахсҳое ки аз қафои ҷаноза омаданд, Худованд ҳамун ду қиротайне ки ваъда кардааст, насиби инҳо кунад. Вақте ки мо инҷо омадем, ин мурдаҳои пай дар пая дидем, аз инҳо ибрат бигирему ислоҳ шему барои охиратмо бикунем, растагор шем. Ва охири даъвоно ан алҳамдулиллоҳи рабби.